яке аз сарчашмаҳои барқароршавандаи энергия нерӯи шамол буда таърихи истифодаи он ба соли 200 қабл аз мелод мерасад. вале истифодаи нерӯи шамол барои истеҳсоли қувваи барқ аз охирҳои асри 19 оғоз мегардад, зеро нахустин нерӯгоҳи барқии шамоли соли 1890 дар Дания бунёд гардида, аллакай дар соли 1908 шумораи онҳо дар ин кишвар ба 72, иқтидорашон бошад аз 5 то ба 25 киловатт мерасид. намунаи аввалин нерӯгоҳи барқии шамолӣ муосир бо меҳвари амудӣ бошад соли 1931 дар шаҳри Ялта сохта шуд, ки тавонояш 100 киловатт буд. эҳё ва рушди бемайлони энергетикаи шимолӣ аз буҳрони нафти соли 1973 ва садаи нерӯгоҳи барқии атомии Чернобил дар соли 1986 оғоз мегардад. баъд аз ин ҳодисаҳои нохуши таърихи аксари кишварҳои олам ба истифода ва дарёфти сарчашмаҳои барқароршавандаи энергия, махсусан нерӯи шамол рӯй оварданд. пас аз ҳодисаи аввала нахустин санҷиши генераторҳои шамолии имрӯза дар Дания оғоз гардид. баъд аз ҳодисаи дуюм дар Калифорнияи Амрико яке аз аввалин барномаҳои ҳавасмандгардонии рушди энергетикаи шамолӣ таҳия гардид, ки ба истеҳсолкунандагони қувваи барқ аз нерӯи шамол имтиёзҳо дода мешуд. ҳамин тавр эҳё ва рушди энергетикаи шамолӣ ба миёнаҳои нимаи дуюми асри 20 рост меояд, зеро маҳз дар ин солҳо як қатор мушкилиҳои глобалии иқлимию экологӣ дақиқ гардиданд, ки рушди соҳаро такон бахшид. масалан, ҳанӯз соли 80-уми асри гузашта ҳукумати Дания оид ба кам кардани партовҳои карбон қарор қабул кард ва партофти ин газ дар соли 2005 назар ба соли 1988 22% коҳиш дода шудааст. дар истеҳсол ва истеъмоли қувваи барқ аз ҳисоби нерӯи вод Дания яке аз мамолики мутараққии ҷаҳон ба ҳисоб рафта, соли 2017 дар соҳаи мазкур маҳз дар ин кишвар боз як рӯйдоди муҳим ва таърихӣ ба вуқӯъ пайваст. зеро ширкати Донг Energy барои бунёди ду боғи ҷадиди истеҳсолкунандаи қувваи барқ аз нерӯи шамол дар соҳилҳои Дания, ки арзишашон 72,70 евро барои мегаватт-соат мебошад, дар тендер ғолиб омад. иқдоми мазкур ғояҳои умедворкунанда дошта дар тамоми ҷаҳон майл ба густариш дорад. коршиносон қайд менамад, ки ин арзиши пешниҳодшуда ҳатто аз арзиши бунёди нерӯгоҳи барқии газии ҷадид камтар аст. пасшавии бемайлони арзиши шамолбоғҳои баҳрӣ дар натиҷаи рушди фаъоли он, татбиқи технологияҳои нав дар бозор ва инчунин такмилдиҳии системаи идоракунии нерӯгоҳҳои барқии шамолӣ ба амал меояд. ин ҳама ба коҳиш додани хароҷотҳои зиёдатӣ ва истифодаи самараноки захираҳо мусоидат менамояд.